аз ба тавсиб расидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон 17 сол сипарӣ шуд. қонуни мазкур дар доираи арзишҳои суннатӣ таҳия гардида тартиби гузарондани ҷашну маросимро муайян мекунад ва ба ҳифзи арзишҳои аслӣ фарҳанги миллӣ, пешгирии хурофоту таассуб, баланд бардоштани маънавиёт ва сатҳи иҷтимоию иқтисодии мардуми тоҷикистон равона гардидааст. ба иттилои коршиносон, таҷрибаҳо нишон дод ки айни замон зарурати такмил додани ин қонун тақозои замон аст. нақши ин қонун дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии мардум беназир унвон мегардад. ҳарчанд ки натиҷаҳо назаррас аст, соли равон зарурияти такмил додани ин қонун зарур ҳисобида шуда, дар боб ва моддаҳои алоҳидаи он тағйиру иловаҳо ворид гардид. дар моҳи июни соли равон як қатор қонунҳои муҳим ба арз имзо расид. аз ҷумла 20 июни соли 2024 таҳти рақами 2048 ба имзои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тавсиб расид. қайд бояд намуд ки дар давоми 17 сол ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон 6 маротиба тағйиру иловаҳо ворид карда шуд ки ин қонун ва тағйироту иловаҳо бо он ворид карда дар танзими ҷашну маросим дар кишвари мо нақши ниҳоят муҳимеро ба ҷой гузоштаанд. инчунин ҳангоми таҳияи қонун таклифи вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва пешниҳоди шаҳрвандон ба инобат гирифта шуданд. пеш аз ҳама номи қонун иваз гардид. калимаи анъана аз ном ва тамоми матни қонун хориҷ карда шуд. номи бархе аз бобҳо тағйир ёфта ба қонун 6 моддаи дигар илова гардид ки ина айни замон аз 6 боб ва 22 модда иборат мебошад. танзим падидаи иҷтимоию фарҳангии миллӣ буда, риояи ин қонун дар баланд бардоштани сатҳи зиндагонии мардуми меҳнатқарин ва заҳматпеша иқдоми накӯ мебошад. зеро таҷрибаи солҳои охир исбот намуд ки риояи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо мушкили молии мардумро осон кард, балки барои дигар мардумони кишварҳои минтақаи осиёи марказӣ ки бо тоҷикон дар доираи анъанаҳои муштарак зиндагӣ мекунанд, намунаи хуби ибрат шуд. бо амалӣ шудани ҳукми қонуни мазкур мушкилоти қишрҳои гуногуни ҷомеаи мо, алалхусус аҳолии камбизоат, ба андозаи чашмрас осон гардид. ҷашни зодрӯз дар доираи талаботи амаликунанда, яъне ба таври ихтиёрӣ танҳо дар доираи оила гузаронида мешавад. хаднасур бошад, ба таври ихтиёрӣ танҳо дар доираи оила ва бе хизматрасонии санъаткорон гузаронида мешавад. тӯи домодию арӯсӣ бо гузарондани на зиёда аз 2 маърака ва дар давоми на бештар аз 2 рӯз ба таври ихтиёрӣ бо оростани зиёфат барои 150 нафар ва додани оши тӯӣ барои то 200 нафар аз ҳисоби ҳарду ҷониб гузаронида мешавад. давомнокии тӯю маъракаҳо то 3 соат муқаррар гардидааст. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба таҳрири нав қабул гардид. тағйирот пеш аз ҳама ба номи қонун ворид карда шуд. қаблан қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд номида мешуд. акнун он қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ном гирифт. табдил намудани мафҳуми фарзанд ба кӯдак аз он хотир аст ки фарзанд ҳадди синни солӣ надорад. барои падару модар шахси бар камоли 60 сола низ фарзанд аст. зимни татбиқи қонуни қаблӣ масъулияти падару модар танҳо нисбат ба фарзандони то 18 сола пешбинӣ шуда буд. аз қонун берун кардани мафҳуми масъулияти падару модар низ мантиқӣ ҳисобида мешавад, зеро дар таҳрири нави қонуни тарбияи кӯдак масъулият танҳо ба падару модар тааллуқ надошта, балки дар таълиму тарбияи кӯдак дар баробари падару модар ҳамчунин мактаб низ масъулият дорад. мусаллам аст ки ду қонуни миллие ки дар сатҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардида буд, имрӯзҳо як қатор тағйиру иловаҳо ба онҳо дохил гардидаанд ва ҳамагон медонанд ки
пурра амалӣ гаштани ин қонунҳо барои пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ва беҳтар гардидани таълиму тарбияи насли наврас ва инчунин баланд гардидани сатҳи зиндагии мардум созгор хоҳад шуд. имрӯз қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар ки бо исми қонуни масъулият дар таълиму тарбияи кӯдак иваз гардид, бори дигар мо омӯзгорон, мо таълимдиҳандагону тарбиядиҳандагонро водор месозад ки дар роҳи таълиму тарбияи фарзандон, насли наврас, дар иҷро намудани рисолати омӯзгорӣ боз ҳам бештару бештар меҳнат кунем ва аз тамоми малакаву дониши зеҳнии худ васеъ истифода барем ва ҳамарӯза бо оила, бо ҷомеа дар як ҳамкории хеле зич бошем ки ин ҳамкориҳо албатта меваҳои хуш ба бор оранд ва имрӯз тамоми он ҳадафҳое ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри амалӣ гардидани ин қонунҳо пеш гузоштааст мо саҳмгузор бошем. дар қонуни нав бори аввал принсипҳои масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, сиёсати давлатӣ дар самти масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, ҷалби аҳли ҷомеа ба таълиму тарбияи кӯдак, мақомоте ки масъалаҳои вобаста ба масъулият барои таълиму тарбияи кӯдакро баррасӣ мекунанд, салоҳияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, ваколатҳои мақоми ваколатдории давлатӣ, ҳуқуқу уҳдадориҳои муассисаи таълимӣ ва омӯзгор ва пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳо дар самти таълиму тарбияи кӯдак пешбинӣ шудаанд. мувофиқи моддаи 8 қонуни нав ба салоҳияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак муайян намудани мақоми ваколатдори давлатӣ пешбинӣ гардидааст. дар моддаи 9 дар ваколатҳои мақоми ваколатдории давлатӣ амалигардонии сиёсати давлатӣ дар самти масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак муқаррар шудаанд. албатта тағйироту иловаҳое ки дар қонуни масъулият дар таълиму тарбияи кӯдак ворид гардидааст метавонад як қадами устувор, як қадами қатъие бошад ки имрӯз насли наврас, имрӯз ҷомеа, имрӯз омӯзгор, имрӯз падару модар ана ҳамон масъулияте ки дорад бештар ҳис кунад. қаблан падару модар фарзандони худро ба хешу ақрабо бе ягон расмиёт супорида ба давлатҳои дигар мерафтанд. хешу ақрабо масъулиятро нисбат ба кӯдак ба уҳда нагирифта, нисбат ба онҳо барои иҷро накардани уҳдадорияшон тадбирҳои дахлдор андешида намешуд. дар натиҷа кӯдакон ба оварагардӣ ва ҳуқуқвайронкуниҳо даст зада аз таълиму тарбия дур мемонданд. дар сархати 7 моддаи 1 қонуни нав дар баробари падару модар инчунин шахсони воқеӣ ва ҳуқуқии дигаре ки кӯдак воқеан таҳти таълиму тарбияи онҳо қарор дорад масъул гардиданд. илова ба ин дар қонуни нав иштироки мақомоти иҷроияи марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар амалисозии сиёсати давлатӣ дар самти масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, ҳамоҳангсозӣ дар фаъолияти онҳо, муайян намудани ваколатҳои ин ниҳодҳо дақиқан нишон дода шудааст. дар маҷмӯъ татбиқи талаботи қонунҳои миллӣ аз муҳимтарин масъалаҳоест ки месазад ҳар фарди кишвар хусусиятҳои хоси ин қонунҳоро омӯхта ҷиҳати амалишавии ҳар як боб ва моддаҳои он дар умум дастҷамъона саҳмгузор бошем, зеро асоси воқеии ин қонунҳо ба беҳдошти вазъи рӯзгори сокинон, дуруст тарбия ёфтани насли наврасу ҷавон, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва риояи ҷашну маросимҳо равона гардидааст. маъруфи назри, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш, барои барномаи иттилоъоти ахбор.